салом ба роғибони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи фатро дар такя ба рақобатҳои даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум хеле тағйиротҳои аҷиб ба миён овард. дастаи Саройкамар боз тими Душанберо ба зинаи дуюм фаровард. дар ин баробар қазияи бо доварон мунокиша кардани Рустам Ниёзматзода аз ҷониби Кумитаи тартиби интизоми Федератсияи футболи Тоҷикистон хулосабардорӣ карда шуд ва бозиҳои марказӣ ҳам натиҷаҳои ҷолиб дошт. дастаи Шоҳмансури Навкор ғалабаҳои пайҳами худро ба қайд мегирад ва чанд мавзӯъҳои дигари ҷолиби диққат ҳастанд, ки дар ин нашри барнома баррасӣ хоҳем кард. бо мо бошед. акнун ба шаҳри бозиҳо мегузарем. рақобати дастаҳои Сарҳадчӣ ва Ҷиликул аз бозиҳои серголи давр буд. гап сари он аст, ки тамоми голҳо аз ҷониби як даста ба самар расонида шуд ва мухлисон ҳам аз тамошои чунин як бозии сергол лаззат бурданд. дастаи Ҷиликули Навкорро ин мавсим баргашт ба Лигаи дуюм таҳдид мекунад, зеро натиҷаҳои ин тим феълан барои ҳатто боқӣ мондан дар ҷадвали мусобиқа мутобиқат намекунад. Сарҳадчӣ имсол ба дастаи пешгӯинашаванда табдил ёфтааст, чун дар баъзе бозиҳо дар муқобили дастаҳои пурқувват арзанда рақобат мекунад, вале дар баъзе бозиҳои ба истилоҳ сабуктар натиҷаи дилхоҳ ба даст намеорад. акнун дар ин бозӣ муқобили Ҷиликул чӣ ба даст оварданд, ҳамкорамон Дилшод Назирмадов нақл хоҳанд кард. дидори дастаҳои Сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ ва Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ дар даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якуми мамлакат дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Восе баргузор шуд, ки ин майдондорӣ басод ҷолибу хотирмон ва сергол барои мухлисону ҳаводорони дастаи Сарҳадчӣ ба анҷом расид. голи аввали бозиро ҳимоятгари дастаи соҳибони майдон Бахтовар Мусофиров аз зарбаи ҷаримавӣ ба ҳадаф расонида дастаи худро дар ҳисоби бозӣ 1-0 ба пеш баровард. дар идомаи нерӯсанҷӣ бошад дастаи Сарҳадчӣ чандин имкониятҳои хуби голзаниро пай дар назди дарвозаи рақиб созмон дод, ки дар дақиқаҳои 15-уми бозӣ бошад ҳамлавари беҳтарини дастаи Сарҳадчӣ Миров Меҳроб бо дарвозабон 1-1 баромада бо голи задаи худ ҳисоби бозиро 2-0 намуд. ҳамин тариқ нимаи аввали майдондорӣ бо ҳисоби 2-0 бар нафъи дастаи Сарҳадчӣ ба анҷом расида, дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар дақиқаҳои аввали нимаи дуюми майдондорӣ бошад боз ҳам ҳамлавари дастаи Сарҳадчӣ Миров Меҳроб тавонист, ки аз партофти Наврӯзҷон Баротов истифода карда голи дуюми худро дар дидори имрӯза вориди тӯри дарвозаи рақиб намояд. ба ин футболбоз муяссар шуд, ки дар дақиқаи 65-уми бозӣ бо голи задаи худ ба истилоҳ хетрикро дар номи худ сабт намуда дастаи худро бо ҳисоби 4-0 пешсаф намояд. нимҳимоятгари дастаи Сарҳадчӣ Наврӯзҷон Баротов бошад дар дидори имрӯза бо як зарбаи ҳадафрас аз масофаи дур яке аз голҳои зебову диданиро ба ҳадаф расонид, ки баъди ин гол дастаи Сарҳадчӣ 5-0 пешсафиро ба даст гирифт. ниҳоят дар дақиқаи 80-уми бозӣ бошад футболбози тоза ба майдон ворид шуда Ризозода Диловар аз партофти Миров Меҳроб истифода карда голи шашуми дастаашро дар дидори имрӯза ба ҳадаф расонид. ҳамин тариқ дастаи Сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ тавонист, ки 6-0 ғолиб омада 3 имтиёзи навбатиро соҳиб шавад ва барои беҳтар намудани мавқеи даста дар мавсими имсола талошҳои худро идома диҳад. баъд аз бохте ки мо дар сафар бо Шоҳмансур доштем, сабаби бохти мо дар оҷа асосан майдон буд, барое ки мо соф дар майдони сунъӣ бозӣ кардагӣ набудем ва фақат ҳамаи бозии мо дар майдони табиӣ буд. бачаҳо қисми аввали бозӣ натонастанд, хай бозӣ гузаштан бохшид ва мо ин бозӣ хеле тайёрӣ нағз дида будем қатъи бачаҳо. хай чӣ хеле ки шумо имрӯз шоҳид будед, як бозии осонам карданд, хеле моментҳоам бисёр буду. хай ба ҳар ҳол бо ҳисоби бузург ба 6-0 ғалаба карданд. як моҷарои дигар дар бозии даври қаблӣ ба миён омада буд. футболбози дастаи Рахши Восе Рустам Ниёзматзода дар рафти бозӣ бо яке аз доварони мусобиқа мунокиша кард ва эҳсосоти худро идора кардан натавонисту доварро зарба зад. аз ин хотир Кумитаи тартиби интизоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар нисбати футболбози дастаи Рахш чунин хулоса баровард. Рустам Ниёзматзода ба муддати 1 сол аз футболи касбӣ маҳрум ва маблағи 2500 сомонӣ ҷарима карда шуд. мо нисбати ин қазия бо намояндагони дастаи Рахш дар иртибот будем ва онҳо чунин изҳори андеша карданд. салом ба телевизиони варзиш. дар бозии миёни дастаҳои Саройкамар ва Рахши ноҳияи Восе ҳаминро гуфтаниям, ки дар қисми аввали бозӣ қоидаи бозӣ вайрон карда шуд, аммо довари асосии бозӣ онро ба инобат нагирифт. бозигари мо бошад аз курси эҳтиётӣ ба кӯмакдовараш эътироз намуд. баъдан кӯмакдовар довари асосии бозиро ба назди худ даъват намуда
با آن گفت و شنید کرده با بازیگر دسته ما کارت سرخ مستقیم نشان داد. ما از داوران آن بازی یگان شکایت نداریم. کارمند لیگای فوتبال تاجیکستان عثمان برهانوف نیز در این مسئله با ما صحبت داشت و قرار کمیته ترتیب و انتظام فدراسیون فوتبال تاجیکستان را چنین ارزیابی کرد. در بازی دوری 18 چمپیونات تاجیکستان بین دسته‌های لیگ یکم یعنی بین دسته‌های سروی کمر ناحیه 5 و رخش ناحیه وسه بازی برگزار شد که این بازی مذکور سنه 9 آگوست در ورزشگاه مرکزی ناحیه 5 برگزار شد. بازی با نتیجه 5-0 به نفع دسته سروی کمر خاتمه یافت. در این بازی همین بازیگر نیازمندزاده رستم در هیئت احتیاطی قرار داشت. آن در دقیقه 36 بازی طرف داوران طرف کمک داور انیقترش شمس‌الدین زاده اصلیدین سخنهای قبیح میگوید که داور با داور مرکزی مراجعت میکند که بازیگر با سخنهای قبیحش مثال مورد آشنا میدهد. داور آمده اول در سر اول کارت زرد نشان میدهد. بعدا باز با سخنهای قبیحش طرف داور سخنهای قبیح میگوید. بعدا داور آمده اون را کارت سرخ میدهد. کارت سرخ میدهد که در هنگامی نفهمی بازیگر رستمزاده نیازمندزاده رستم با سر به روی بینی با شمس‌الدین زاده اصلیدین میزند که در نتیجه آن جراحت میبردارد و همین طور همین قضیه از بعدی تفتیش یعنی در فدراسیون فوتبال تاجیکستان طبقی ماده 7 بند 28 کدکس انتظامی فدراسیون فوتبال تاجیکستان بازیگر نیازمندزاده رستم با مهلت 1 سال همه نمود بازی‌های رسمی و با مبلغ 10500 سومانی جریمه شده است. در عموم این پدیده نو نیست در فوتبال تاجیک میان فوتبالبازان و داوران رقابت چنین مناقشه‌ها به میان بیاید. در بعضی بازی‌های پراحساس بعضی بازیگران احساساتی خود را اداره کردن نمی‌توانند و چنین حالت‌ها به میان می‌آید. دوستان عزیز که از رقابت‌های مهم دیگر که در دور 18 به میان آمد این دور دسته‌های رخش وسه و همچنین دسته شاه منصور شهر دوشنبه بود. باید بگم که در این رقابت دسته شاه منصور با حساب 2-0 غلبه کرد و در عموما بعد روزانه ترانسفر تابستانه دسته شاه منصور شهر دوشنبه به مرحله دیگر رقابت‌ها پا گذاشته است و برای یک صحبت خاصه در مورد پیشروی‌های دسته شاه منصور ما مربی کلان دسته مذکور عبدالغفار ملیکوف رو دعوت کردیم. خوب استاد خوش آمدید به استودیوی ما و چگونه می‌دونید دسته شاه منصور البته در بعد روزانه ترانسفر یعنی که در مرحله دوم رقابت‌ها یک بازی‌های دیگر رو نشون می‌دهد. چی تغییرات به میان آمدن که نتیجه‌های دسته شاه منصور اندکی دیگر شد؟ اولی چمپیونات رو ما سر کردیم با بچه‌های یوش که بسیار پرکتیکای بازی در نه لیگ یکم نه لیگ دوم نداشتند. اصلا بسیارتر از لیگ جوانان و از لیگ دوم تاجیکستان دعوت کرده شده بودند. که بسیار هیئت بازیگران شما خیلی جوان بودن، حتی 16 ساله بودن، حتی بعضیشون 15 ساله بودن. بسیار فوتبال بازان جوان بودن که رقابت 80 فایز جوانان بودن تا 20 ساله. با همین دسته ما چمپیونات لیگ یکم رو سر کرده بودیم. با همین سبب که تجربه نبود بسیار بازیگرا نو بازی‌ها را حس کرده بودند. با همین سبب دور یکم کمتر ما به وزن غلط. وقتی دور ترانسفر شدن ما یک چند بازیگرا را فایرود کردیم، بازیگرایی که تجربه دارند مثل عبدالغفارов اویبک، مرادov جمشید، کامران از رنگون فایرود کردیم. از دسته رنگون اومدن. از دسته رنگون، از دسته نورک دروازه‌بان فایرود کردیم. با همین سبب آهسته بازی دسته کمتر برقوت شد. خیلی چطوری که نباشد ما بحث علی جان که 18 ساله می باشد و از دسته دوشنبه تکلیف شده و سابق بازیگری نورسانی تاجیکستان که به چمپیونات جهان تبریک دیسته است. بازی در مورد خوش شده است. من در 2 بازی اخران 2 گل زدم. 2 غلبه. بله. خب بازی آخرش ما در مقابل دسته رخش بود.
дар он ҷо мо дидем ки бозингарони дастаи шоҳмансур воқеан як рақобати арзанда нишон доданд. Дар хатти ҳамла аллакай маълум аст ки баъди равзанаи трансферӣ тағйиротҳо хеле калон буд ва дар хатти ҳамла ҳуҷумҳо бо дигар тактика ба роҳ монда мешавад. Хуб, дар нисбати ин рақобат чӣ гуфта метавонед? Дастаи рахшам яке аз дастаҳои пурқувват буд дар марҳилаи аввал. беҳад мо бозикарем рахш беҳад дастаи пурқувват мебошад, бисёр бозингарои ботаҷриба дорад. онҳо ягонин қисмро дар дасти худ буд, бозиро мебурданд. мо фақат ҳуҷумҳои тезу товар мекардем. аз ҳисоби фурсатҳои вазбин ҳар ду даста як хел буданд. лекин бо сабабе ки дастаи рахш намедонам барои чӣ камтар аз таври ҷисмонӣ охири дуюм таймда сус монданд. ба ҳамин таҷриба раҳматулло фузайлов сармураббии даста ду бозингари иловагӣ ба ҳуҷум партофт и 10 минути охирон ба ду голи асосиро заданд. вазифа дар назди ҳайати мураббиён дар назди бозингарон чӣ гузошта шудааст аз ҷониби роҳбарияти даста дар мавсими имсола? оё ҳаракат дорем барои дар чоргонаи беҳтарин ҷо шудан ё ин ки ягон нақшаи дигар доранд? не чоргонаи беҳтарин ози камтар ман як тараф мегузарам. дастаи душанбе, хулбук, паншер, сарои камар, мумкин моҳир, мана мобайни ҳамин 5-6 даста мубориза мебарад барои ду ҷои аввал баромадан ба лигаи олӣ. ин 6 даста дастаҳои пурқувватанд. мо вазифадор кардем ки ҳамин дар байни 10 даста дароем. ин мумкин ҷои 7, мумкин ҷои 8, мумкин ҷои 10, ҳамин ҷои чӣ қадре баландтар бошад ҳамон ҷо мо истифода мебарем. бале, яъне ки боқӣ мондан дар ҷадвали мусобиқа барои мавсими оянда. мавсими оянда мумкин вазифадор шавем барои ҷойҳои 5, 4, 5 мубориза барем, барое ки дастаи ҷавон аст албатта. якумаш ҷавонон аст, ками камаш дар кор 2-3 соли дига ки ин бачаҳо тайёр шаванд. акнун бозии ояндаи дастаи шоҳмансур дар даври 19 бо лидери ҷадвали мусобиқа бо дастаи сарои камар аст. ин бозии хеле мушкил аст. акнун омодагиҳо ба ин бозӣ чӣ хел аст? акнун ҳамин рӯз тамринҳо сар шуд. ҳамин як ҳафта тайёрӣ ба ҳамин бозӣ. ки ваъдаҳои калон наметимем, не ки сарои камар ба хеле вазбин мешавад. ҳолои аз ҳаво омадагӣ осон намегирад. барои ҳамин дар хиёлам сарои камар ҳам тайёрӣ мебинад, ма ҳам тайёрӣ мебинем. умедвор ҳастед? тамошобинонро таклиф мекунем барои тамошои бозӣ. албатта бозиҳо дар майдони марказии шаҳри Душанбе сурат мегиранд. ҳамаш анҷом мегузарад. бале. хуб, дӯстони азиз, мухлисони дастаи шоҳмансур, бозии ояндаи дастаи шумо яке аз бозиҳои хеле марказӣ, бозии хеле пур аз эҳсос дар муқобили дастаи сарои камари 5, яке аз сермухлистарин дастаҳои Тоҷикистон ва лидери ҷадвали мусобиқа аст. барои тамошои ин бозӣ ҳамаи шуморо даъват мекунем ва аз устодам изҳори ташаккур мекунем ки таклифи моро рад накарданд, омаданд ба хотири як суҳбат дар мавриди дастаи шоҳмансур. акнун бозиҳои дигарро шаҳр медиҳем. бозингари дастаи масчов Мирзоғаюр Масеев дар бозии муқобили Сомони Данғара аз зарбаи ҷаримавӣ яке аз беҳтарин голҳои даврро ба самар расонид ки феълан ин гол дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамошобинони зиёдеро пайдо кардааст. натиҷаи рақобати мазкур мусовӣ 1-1 хотима ёфт ва дастаи масчов дар мавқеи 13 боқӣ монду тими Сомони Данғара бошад дар ҷои 8 ҷадвали мусобиқа қарор дорад. дастаи саразми панҷакент яке аз бозиҳои мушкили худро дар мавсими имсола муқобили дастаи душанбе баргузор кард. дар дақиқаи 29 дидор футболбози тими саразми панҷакент Бахтовар Зокиров аз як фурсати хуб истифода бурда голи ягонаи дидорро ба ҳадаф расонид. то охири рақобат дигар ҳисоби бозӣ тағйир наёфту тими Сараз ғолибияти навбатии худро истиқбол гирифт. дастаи Сараз ҳоло дар ҷадвали мусобиқа барои баргардондани мавқеи худ дар чоргонаи аввал кӯшиш мекунад ва ҳоло бо 29 имтиёз дар мавқеи шашуми ҷадвал қарор дорад. ҳарифи онҳо дастаи Душанбе бошад бо 38 гол дар ҷои дуюм мавқеъ гирифтааст. яке аз бозиҳои марказии дигар рангон ва панчер бошад. воқеан сатҳи баланди футболи касбиро ба намоиш гузоштанд. ҳар ҳуҷуми дастаҳо ҳатман як хавферо дар назди дарвозаи якдигар ба вуҷуд меовард. ба ҳар голе ки зада мешуд ҳатман ба он боз ҷавобе буд.
дар хатти дифоъ иштибоҳҳо камтар мушоҳида мегардид ва ҳар дуи дастаҳо таваҷҷӯҳи зиёди худро пурра ба самти ҳамла гузошта буданд. дар ниҳоят ҳар дуи дастаҳо ба дарвозаи якдигар ба задани дуголӣ даст ёфтанд ва рақобат мусовӣ анҷом шуд. бо ин даста ҳоло ҳам дар мавқеи сеюми ҷадвал ба тими рангон бошад дар мақоми ҳафтуми ҷадвали мусобиқа қарор доранд. акнун як бор дигар ба таври кӯтоҳ ба натиҷаҳои рақобатҳои даври 18-ум назар мекунем. дастаи Масчов ва Сомон 1-1 мусовӣ карданд. дастаи Рахш дар майдони худ аз дастаи Шоҳмансур бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд. дастаи Сарачӣ бошад дар майдони худ дастаи Ҷиликулро бо ҳисоби 6-0 голборон кард. дастаи Душанбе бошад дар майдони Саразм натавонист ки аз ӯҳдаи шикаст додани дастаи шаҳри Панҷакен барояд ва ба ҳамин тартиб бозии Саразм ва Душанбе 1-0 ба фоидаи дастаи Саразм хотима ёфт. дастаи Рангон бошад дар майдони худ бо дастаи Панҷшер мусовӣ 2-2 карданд. дастаи Исфара бошад дар майдони худ аз дастаи Сароикамар бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд ва бозии дастаҳои Шодмон ва Моҳир бо сабаби ҳозир нашудани бозингарони дастаи Шодмон ба бозӣ бохти техникӣ ба қайд гирифта шуд ва Моҳир бо 3 имтиёз дар ҷадвали мусобиқа як зинаи дигар боло рафт. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали умумии мусобиқа. дастаи Сароикамар феълан бо 40 имтиёз дар мавқеи аввал қарор дорад. дастаи Душанбе бошад 38 хол дар ҷои дуюм, Панҷшер бо 36 имтиёз дар мавқеи сеюм ва Моҳир бошад бо 33 хол дар мавқеи чорум қарор дорад. дар хонаи аутсайдерон бошад дастаҳои Ҷиликул бо 9 имтиёз ва Исфара бо 5 имтиёз қарор гирифтанд. акнун таваҷҷӯҳ кунем ба рақобатҳое ки дар даври 19-ум ба миён меояд. дастаи Сомон дар майдони худ дастаи Сарҳадчиро интизор аст. дастаи Ҷиликул бошад бо дастаи Рахш мубориза мебарад. Моҳир дар майдони худ бо дастаи Ҳулбуг рақобат мекунад. дастаи Шоҳмансур бошад дар майдони худ дастаи Сароикамарро интизор аст ва ин рақобат барои дастаи Навкор саҳлу сода сипарӣ нахоҳад шуд. дастаи Рангон бошад дар майдони худ дастаи Исфараро қабул хоҳад кард. Панҷшер бо дастаи Шодмон мубориза мебарад ва Сараз дар майдони худ дастаи Масчовро интизор аст. ин нашри навбатии барномаи фат буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то нашри навбатии барнома пирӯзу поянда бошед.